салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Падари Фати писарашро дар дигар даста дидан мехоҳад. Проблемаи ҷадид дар ҳайати барселона. Кансело ба Каталония сафар мекунад. қарори барса дар бораи Абде. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем, вале қабл аз ҳама обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед, зеро ба пешравии кори мо кӯмаки калон мерасонад. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, барселона рӯзи 27 август дар сафар бо Вильяреал бозии навбатии худро баргузор мекунад. Талафот дар ҳайати барса ҷиддӣ аст, аммо ин фурсати дурахши бозингарони ҷавони каталониҳо шуда метавонад. Ба фикри шумо насли нав то куҷо ба барса кӯмак карда метавониста бошад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чун бозори трансферӣ ҳоло бо ҷӯшу хуруш идома дорад, ба назар чунин мерасид ки барселона ҳам аз футболбозонаш раҳоӣ меёбад ва пулҳои худро баҳри ба даст овардани бозингарони ҷадид сарф мекунад. яке аз онҳое ки тақдири норӯшан дар барса дошт ва ҳамагон интизор буданд ки ӯ аз даста меравад, ин Абдеи Зелзулӣ буд. Абде соли гузашта дар дастаи Осасуна ба таври иҷора бозӣ мекард ва кӯмак кард ки дастааш дар мавқеи ҳафтум ҷойгир шуда то ба финали Копа дел Рей барояд. нақши Абде дар муваффақияти Осасуна калон буд ва ҳайати мураббиёни барселона фурсати худро нишон додан дар тамринҳои пеш аз мавсим ба Абде доданд. ба назар ӯ худро бори дигар ошно карда тавонистааст, зеро хабарҳо баромада истоданд ки Абдеро касе ба ҷои равон карданӣ нест. барселона ба агенти футболбоз дар тамос шуда қайд кардааст ки ӯро фурӯхтанӣ нестанд ва бо дигар дастаҳо гуфтушунид анҷом нахоҳанд дод. хави ва дигар мураббиён итминон доранд ки дар мавсими дар пеш истода Эзе Абде ба яке аз бозингарони калидии даста табдил меёбад. мо бошад интизор мемонем. падари Ансу Фати ки аз ҳунари писараш дар барселона ва намояндагони дастаи каталонӣ ҳамеша норозӣ буд, ҳамакнун бо агенти Ансу Жорже Мендеш оиди ояндаи Ансу гуфтушунид анҷом додааст. қаблан низ бори Фати, падари Ансу бо намояндагони барселона тезу тунд рафтор дошт ва талаб мекард ки ё ба Фати вақти бозӣ дода шавад, ё ӯро раҳо кунанд ки ба худ дастаи ҷадид пайдо кунад. ба зудӣ Жорже Мендеш серҷуниба бо рӯбарияти барселона вохӯрӣ баргузор мекунад. Жорже Мендеш аллакай ба дастаҳои англисӣ нархи Ансуро 50 миллион евро гуфта муаррифӣ дорад, вале новобаста аз диққати дастаҳои чемпионати Англия, Фати ҳамоно боқӣ мондан дар барсаро афзалтар медонад. умед ба он мебандем ки Фати ҳамон ҳолати пеш аз ҷароҳатҳо доштаашро дубора нишон дода метавонад. хабари бад аз ҳайати барселона. болои набудани хави дар бозиҳо, корти сурхи Рафиня ва ҷароҳати Араухо, боз дирӯз Педри ҳам ҷароҳат дар вақти тамринҳо гирифтааст. ҷароҳати навбатии Педри ӯро минимум то 6 бозӣ аз майдон дур месозад. 5 тои он бозиҳо дар Ла Лигаи Испания муқобили Вильяреал, Осасуна, Бетис, Селта ва Малёрка буда, як бозии Лигаи Чемпионҳо низ тахминан бе иштироки Педри мегузарад. новобаста аз оне ки намояндагони даста ҷароҳати Педриро на он қадар ҷиддӣ гӯянд, вале агар бо диққаттар нигарем, ин ҳамон ҷароҳате аст ки мавсими гузашта Педри бардошта буд. шояд ин футболбоз ояндаи хубе набинад, зеро даҳҳо талантҳои ҷавоне буданд ки айнан мисли Педри ҳунари зебо нишон медоданд, вале ҷароҳатҳои пайдарпай онҳоро аз майдони бузурги футболӣ берун сохта буд. ба Педри саломатӣ хоҳонем ва бовар хоҳем кард ки ӯ дар зудтарин фурсат ба формаи худ бармегардад. ҳама гуфтушунид бо Манчестер Сити оиди ба иҷора гирифтани Жоау Кансело ба анҷом расидааст. барсаро мебояд мушкилоти фонди маоши футболбозонро ҳал кунад ва аз ҷалби Кансело расман эълон кунанд. Кансело бо Манчестер Сити тамрин намекунад ва ӯ дар Португалия қарор дорад. футболбоз розӣ аст ки имрӯз ба барса пайвандад, аммо ин ҳолат вақт талаб мекунад ва шояд ки Кансело ҳафтаи оянда ба барселона сафар намояд. гуфта мешавад ки шуъбаи варзишии барселона варианти хариди бозингарро ҳатмӣ намехоҳад. яъне агар барселона Канселоро нигоҳ доштан хоҳад, онҳо гуфтушунидро бо Манчестер Сити аз саҳифаи нав соли оянда оғоз мекунанд. даста мехоҳад аввал ҳунари бозингарро бубинад ва ҳамчунин аз вазъи бозори варзишӣ назар карда ба хулосае ояд. аммо ҳозир бошад танҳо иҷора гирифтани Кансело лозим асту халос. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед ва аз хабарҳои ҷадиди барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.